ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен? Тинҷан ирӯз 21 августи соли 2023 дар навори юза фақат оиди техникаҳо, якчанд намуди камазо, тракторои фурӯшии истеҳсолоти Беларусия, мототсикли фурӯшӣ равон кардагианд. Камаз дорем, як дона трактор равон кардан бо нархи 20 000 сомонӣ. Комбайнҳо дорем ва кранҳо ҳастанд, спринтерҳои одамкаш ҳастанд ва дигарро тамошо кунед. махқул шава рафта харидор кунед бачаҳои азиз. фақат рӯи хотири меҳнатҳо як дона лайка монен, ба канал подписатсия кунед, подписатсия навор баъдида қабул мекунед. дар комментариё ба пеш насин аз ҳаматон азиз бачаҳои азиз. хонава замини квартира комбайни трактор дошта бошен, равонаш кунед, рекламаш мекунед бачаҳои азиз, фурӯхта метем. дар комментариё нависем ба шумо аз кадом маркаи трактор, комбайни, аппарати, техникаҳо лозимай, ҳафташ як бор навор мекунем, барои шумо пешниҳод мекунем бачаҳои азиз. фақат адош тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. эълона сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои бороҳат. мегзарем ба якум эълони ирӯза. бародари азиз, кран равон кардан дар Истаравшан ҳолаташ хубай, хела вазна мевардора. састани тенҷи бадай дар Истаравшан бо нархи 140 000 сомонӣ. ҳолаташ тенҷай мегири, фақат ай пушти кор бор мешай, фақат харидории аниқ занг зада мега ягон сум арзон ҳам мешава. касоне ки бовар накунанд, биё мега ай пеш бин бисанҷ, баъд савдо мекунем 140 000, ягон сум арзон мекунем, мегирим мерай. савдо дар назди ами крана бачаҳои азиз. рақамошро мемонем, ами вабилонай 918 92 12 15 занг занен. агар аз номи канали Далелов офисиал гап занен, бо иншоалло ягон сум скидка ҳам мекунам бачаҳои азиз. кран дар Истаравшан састаяниш тенҷай. мақсад ки вазъиятш уқа бадам нестай, миёй месанҷӣ мегирӣ мерай. бародароне ки моро тамошо мекунед, навораи мо шумода маъқулай, моро эҳтиром мекунед, дар комментария силкаи канали дима бародар азиз дароем подписатсия кунед, беҳтарин кор мешавад. аз ҳаматон азиз бачаҳои азиз. эълони дуюм дӯстони азиз, трактор МТЗ равон кардан дар Конибодон бо нархи 160 000 сомонӣ. трактор МТЗ соли бароишаш 2008 солай, экспортни вариант бо қатъи плугшай, дар ҳолати беҳтарин, ҳама ҷояш корияй, хулоса балонош нав, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош 100% савдо мешавад дар назди ами техника. мисол мода қайд кардан ки илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидори конкретни бошен, аввал маслиҳат кунед, хитон ба хитон мега ба моро занг занед, мақсад ки и бародарам нороҳат накунеда беҳуда. 160 000 сомонӣ боз муомила дора, 2008 сол. ҳолаташ хубай, трактор МТЗ, ҳамхел ранги сирқатӣ. марҳамат касоне ки мехарем бародари азиз, бародаре ки хоҳиш мекунед дар комментария тракторро зиёдтар ба навор гирем, ина барои шумо мондем бародари азиз, рафта трактора харидорӣ кунед. МТЗ дар Конибодон бо нархи 160 000 сомонӣ. ҳолатиш корияй, балонош вазъиятш базе местай. ҳолати балонора қайд кардан 80-90%, аккумуляторшам вазъиятш безеб нестай. касе мехара бо плугкуш мефурӯшем мега. марҳамат кунед, успеҳ кунед, бихаред. эълони сеюм дӯстони азиз, Mercedes Benz Sprinter. бародароне ки дар комментария хоҳиш мекунед ки кам-кам мошинои боркаш, спринтерро ба навор гирем, рӯи хотири шумо мондем. соли 2006 равон кардан дар душанбе бо нархи 124 000 сомонӣ. рақамош 938 83 91 61. акай Алишер зан занед аз номи канали Далелов офисиал. Mercedes Benz Sprinter солои 2006, ҳолаташ хубай, дар ҳолати аъло. дари калонаш автоматика бародари азиз, мотор CD ва дар хатсайри 42 кор мекунад. мақсад ки маршруткаи рақами 42 бародари азиз. марҳамат кунед, харидорӣ кунед. он нафароне ки хоҳиши таксизанӣ дорен, ҳолаташ хубай, сидерниҳошам навай, мисол беҳтарин ҳолат барои такси задан. марҳамат кунед, бихаред. аз шумо хоҳиш, аз мо мондан дӯстони азиз. эълони чорум бародари азиз, бортавои газели беҳтарин дар ҳолати тенҷи бад қабул кардем. просто бо нархи арзонай 25 000 сомонӣ мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор сотка, нашод, коробка, задни мост гарантия. рамаи газел падаркай, касе мехара рамаша мега
падарка кардан метавем бача азиз. дар душанбе бо нархи 25000 сомонӣ. маромад дар рақамҳои 37 128 668 занг занен. аз номи канали мо иншоалло ягон скидка дорад. касоне ки хоҳиши харидории бортавои газел дорем барои шумо мондем. агар шумо хеле бортавоӣ дошта бошем бачаҳои азиз, равонаш кунен. нафарҳое ҳастанд ки хоҳиш доранд барои харидан. мо онҳоро реклама мекунем, мехарам бачаҳо. фақат шумо дастгир кунен, ҳамон як дона лайк монен, мо барои шумо мошинотон фурӯхта метавем бачаҳои азиз. мегзарем ба панҷум эълони ирӯза. самосвал камаз. камаз солаш 2000 сол дар деваштич дар ғончӣ бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ин бародар да просто срочно сум дар кора барои мефурӯшад. ҳолати камаз, ҳолати кореяй, балонош просто тенҷи бадай. кашиш хубай, хела мисол аму борора дар аму пушташ бор мекунем баъд азиз. дар ҳолати хуб харидор аниқ занг зада мега бо муомила мекунем. задагӣ, пусидагӣ, ягон ҷош хурӯшдагӣ ҳам нестай. дар ҳолати тенҷай. касе мехара муомила дорад. солушам оқа кӯҳнаам нестай. марҳамат кунен камазхаро, касоне ки хоки қум мекашен барои шумо мондагӣ бинем. эълони шашум. трактор МТЗ истеҳсоли Беларусияй. тенҷи бадай ай Беларусия вадаган. солаш 2018 о қадар солаш кӯҳна нестай. айни ҳол дар бохтари Қурғонтепай бо нархи 180000 сомон мега. трактор МТЗ истеҳсоли Беларусия солаш 2018 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. трактор барои корҳои техникӣ хубай. ҳамаи корро мекунад. бовар накунен, ай пеш биен, ҳамин трактора бисанҷем, бигирен. балоношам созай, моторош тенҷи бадай. ай номи канали Далил Росия гап занен, бо муомила доштай. ҳамин хеле мода қайд кардам бачаҳои азиз. хайна маромад хито медонен ҳамин трактор бачаҳои азиз. трактори навбатӣ бо нархи 20000 сомонӣ чихеле ки шумо да қайд карда будем. дарёвон бо нархи 20000 сомонӣ акада просто сумда корай. чиро ки мода қайд кардан. салом алейкум, срочно трактор фурӯшай. ҳолаташ хубай. телефон номер дар ҳамин сурат ҳастай. аммо рақамош 30 60091 ҳамин рақамам бардорай. марҳамат кунен, занг занен, рафта харидорӣ кунен. бо арзон ҳам мешава. касе ки мехара занг зана меган. намехардагиҳо илтимос ки беҳуда интересоват карда ку 20000 будай гуфта зангш занен хеле накунем бачаҳои азиз. касе ки аниқ мехара занг занен, ҳолаташ хубай. моторшам мотори Корея. мегзарем ба эълони навбатӣ. форланди фурӯшӣ равон карда бачаҳои азиз. солаш 2009 мақсад солҳои 2009 равон карда бо нархи 45000 сомонӣ. касе мехара ҳамин форланд маҳқулай навай састариниш тенҷ баде. балоношам навай. рақамошам менам дута рақам барои муроҷиат кардан. балонош 50% мега. ду балони дига нав гирифтагим 100%. дар танаш ночаспондай. дарозии кузов боша 380 болош кушодагӣ. ҳамин форланда кузовша болош кушодагӣ. ягон мошини майда боша мега мақсад алиш мекунем. ин мошин худаш қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. як дона мототсикл дига қабул кардем дар Қубодиён бо нархи 6700 сомонӣ. ҳамин мототсикла дар навори пешна бачаҳои азиз рекламаш карда будем. просто ака хоҳиш кард ки амра бояд срочно фурӯшем бачаҳои азиз. имконият боша ҳамин навора паҳн кунен, ҳамин бардора ба зудӣ фурӯшанд, беҳтарин кор мешавад. дар ҳамин ватсапо имоатон история кунен. агар натонем ҳам як дона лайк монен, беҳтарин кора бародари азиз. ҳар як тамошобин лайк мона агар навор хош автоматик паҳн мешавад. солаш 2023 моторош 48 кубай. рақамош аймонем. мотоцикл дар ҳолати хуби техник қарор дорад. балонош навай, ягон расход надорад. то 70 кашиш дорад. марҳамат кунед, задагӣ пустагӣ вард карда надорад. 2 моҳ пеш харидем мега. мақсад харидага нав пачкай документош хатияй. касе мехара ба документош метем.
авиакассаи Daler офисиал билетҳоро ба тамоми самтҳои Тоҷикистон, Россия ва дигар давлатҳо бо нархҳои дастрас пешкаш менамояд. Авиакассаи мо боваринок ва боэътимод мебошад. Барои гирифтани билети ҳавопаймо ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед. Мо 24 соат дар хизмати шумо мебошем.